як горжусь, что я сын таджикского народа. махсусан имрӯз саволнокии ҷавонон соҳиби касбу ҳунарҳои замонавӣ гаштанд. ин ояндаи дурахшони тоҷикистон аст. ватанмона соҳибӣ кунем, дӯст дорем бо забонмон, бо қалбамон, бо рафторамон, бо кирдорамон, бо амаламон исбот кунем ки мо соҳиби ватан ҳастем. мо давлат дорем, мо ватан дорем. ватан як порча хоки муқаддас, ватан ҷое ки дақини метияна даст. ватанам модарам, ватанам сарпано, ватан ҷое ки осуда мехезам ҳарпаго. дар миёни кӯҳои осмонбӯси сарзамин шукрона мекунам вақте монам сара дар замин. ты хушбахтира бини да лондона да парижа, ман хушбахтима мебинам да хасахори намиҷа. бобо муҳофизата падар қапида истод, мо чӣ мекунем барои ватан ҷавоб де инсон. пасани миллати ғарибира илати пайрави да кавказа гирез бо ай хизмата ки ҷошид нанги темур малики сомониён барои ободияр як ҷавон бояд банда миён. ин ҳама хели ватана мекунем мо обод. зинда бош эй ватан тоҷикистони озод. диёри арҷуманд